дуруд бинандаҳои азизу гиромӣ, субҳи шумо ба хайру шодӣ бошад. умедворим сиҳату саломат ҳастед. ман Афсона Акобиршо ҳастам ва то чанд дақиқаи баъдӣ шуморо бо тозатарин хабару гузоришҳои ҷаҳону Тоҷикистон ошно месозам. имрӯз 23 декабр аст ва соат дар душанбе 11. 600 садамаи автомобилии тоҷикон дар Русия. мушкилоти таъмини барқ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. мизони нашъамандӣ дар Тоҷикистон поин омадааст. мусодираи маводи хӯроквории пассифат дар шаҳри Хуҷанд. мақомоти Русия мегӯянд соли 2020 шаҳрвандони Тоҷикистон дар 599 ҳодисаи садамаи роҳ даст доштанд. бино ба навиштаи маркази бехатарӣ дар роҳҳои Русия, ки назди вазорати корҳои дохилӣ амал мекунад, дар маҷмӯъ дар 9 моҳи соли 2020 3500 ҳодисаи садама дар роҳ бо ширкати шаҳрвандони хориҷӣ рух додааст. оҷонсии ТАСС, ки ин хабарро нашр кардааст, мегӯяд аз назари шумор дар ҷои аввал шаҳрвандони Узбекистон мебошанд. бо ширкати узбекистониҳо дар роҳҳои Русия то моҳи сентябр 797 садамаи нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки дар 58 ҳолат ба марги инсонҳо анҷомидааст. шаҳрвандони Қирғизистон дар 9 моҳи соли ҷорӣ ба 700 садама роҳ доданд ва боиси марги 30 нафар шуданд. шаҳрвандони Тоҷикистон сабабгори 599 садама ва 76 ҳолати марги инсон шуданд. вазорати корҳои дохилӣ гуфтааст, ки дар маҷмӯъ садама дар роҳ камтар ба назар ба соли гузашта будааст. айни замон таҳлилгарони маҳаллӣ мегӯянд, ки ҳодисаҳои вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ аз ҷониби шаҳрвандони худи Русия ба маротиб бештар аст. вебсайти ихтисосии Зарулём мегӯяд, ба ҳисоби миёна ҳар сол дар натиҷаи садамаҳои автомобилӣ дар Русия 16 000 нафар ҷон медиҳанд ва 210 000 нафар маҷрӯҳ мешаванд. бархи таҳқиқотҳои вижа мегӯянд, ки пурфоҷиатарин рӯзҳои ҳафта дар Русия рӯзҳои ҷумъа будааст, чун дар охирин рӯзи кории ҳафта ҳолатҳои зери таъсири машрубот рух додани садамаҳо дар Русия бештар ба қайд гирифта мешаванд. Тошканд ба шаҳрвандони 8 кишваре, ки бо афзоиши якбораи олудашавиҳо ба COVID-19 рӯбарӯ ҳастанд, ҳаққи вуруд ба Узбекистонро манъ кард. дар ин бора радиои Озодлик хабар медиҳад. ба навиштаи ин манбаъ, як комиссиони вижа дар умури муқобила бо коронавирус рӯзи 22 декабр қарор кард, ки шаҳрвандони Австралия, Австрия, Дания, Олмон, Итолиё, Ҳолланд, Африқои ҷанубӣ ва Бритониёи Кабир ҳақ надоранд то 10 январ вориди хоки Узбекистони иборат аз 32 миллион ҷамъият шаванд. шаҳрвандони Узбекистон, ки аз ин кишварҳо ба ватан бармегарданд, давоми 14 рӯз бояд ҳатман ба карантин нишинанд. дар изҳороти комиссион гуфта шудааст, ки бо беҳтар шудани вазъ дар ин кишварҳо маҳдудият тадриҷан бардошта мешавад. ҳоло доштани тести ҳатмии зидди COVID-19 барои ҳар як шахси воридшаванда ба Узбекистон ҳатмӣ аст. муқаррароти манъи вуруд ба ин кишвар аз 25 декабр амалӣ мешавад. дар Узбекистон то 22 декабр шумори олудашудаҳо ба коронавирус беш аз 76 000 нафар ва марг бар асари ин беморӣ 612 нафар гузориш шудааст. Тоҷикистон дар охири солҳои 1990 ва оғози 2000 шоҳиди болоравии ҳодисаҳои мубтало шудани шаҳрвандон ба маводи мухаддир шудааст. мақомоти тоҷик мегӯянд, дар кишвар мизони нашъамандӣ поин рафтааст ва дар ин бора Ҳабибуллоҳ Воҳидзода, раҳбари агентии назорати маводи нашъаовари Тоҷикистон, дар як ҷаласа хабар доданд. ба гуфтаи ӯ, то 1 октябри соли ҷорӣ 5130 нафар нашъаманд сабт шудааст, ки дар муқоиса ба соли гузашта 245 нафар камтар будааст. имкони санҷидани дурустии ин иттилоъ тавассути манобеи мустақил феълан имкон надорад. ба қавли манбаъ, аксарияти маводи мухаддир, ки ба таври қочоқ ба Тоҷикистон ворид мегардад, дар хатти сарҳад ё дар минтақаҳои назди сарҳадӣ мусодира шуданд. дар соли 2019 дар Тоҷикистон дар маҷмӯъ аз муомилоти ғайриқонунӣ 1 тоннаю 637 кило маводи мухаддир мусодира гардид, ки 48% он дар минтақаҳои назди сарҳадӣ кашф шудааст. ба гуфтаи ин мақомдор, дар 11 моҳи соли равон 615 ҷиноятҳои вобаста ба маводи мухаддир ошкор ва ба қайд гирифтаанд.
сардии ҳаво ва яхбастани дарёи ғунду панҷ барои чанд рӯз боиси ба вуҷуд омадани мушкилоти таъмини барқ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шудааст. Дар ҳоле ки ин вилоят танҳо минтақаи Тоҷикистон аст ки барқкушӣ дар ин ҷо дар қиёс ба қаламравҳои дигари кишвар камтар рӯй медиҳад. Ғолиб Ниятбеков, сухангӯи раиси вилоят, ба оҷонсии Азия Плюс гуфтааст, тӯли 2 рӯз сардии ҳаво минус 22 дараҷаро ташкил дода, оби дарёҳо кам шудаву ях бастанд. Нерӯгоҳҳо натавонистанд миқдори лозимаи барқро истеҳсол кунанд ва бинобар ин дар ноҳияҳо маҳдудиятҳо ҷорӣ шудааст. ҳоло ба гуфтаи Ниятбеков мушкилот бартараф шудаву аҳолӣ ба пуррагӣ барқ мегирад. таъмини барқ дар ин вилоятро ширкати Помир Энерҷӣ бар зимма дорад. бино ба маълумоти расмӣ, ҳамасола дар тамоми вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 192 миллион киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол мегардад. дар 11 моҳи соли ҷорӣ дар Хуҷанд аз ҷониби Маркази ҷумҳуриявии назорати санитарию эпидемиологӣ беш аз 2000 кило маводи хӯроквории пассифат ва муҳлати истифодаашон гузашта аз марказҳои савдои шаҳр мусодира ва нобуд карда шуданд. дар ин бора рӯзи 21 декабр сухангӯи шаҳрдории Хуҷанд ба матбуоти маҳаллӣ хабар додааст. бархе аз ин маҳсулот баъди анҷоми корҳои фаҳмондадиҳӣ аз сӯи соҳибкорон ва ширкатҳо довталабона барои маҳв кардан пешниҳод шуданд. намояндагони Маркази назорати санитарию эпидемиологӣ мегӯянд, тавассути ин маводи ғизоӣ имкон дошт ба саломатии сокинон зарар бирасад. дар байни маҳсулоти аз муомилот мусодирашуда аз ҷумла консерваҳои худсохти хонагӣ низ будааст. ба гуфтаи мутахассисон, дар сурати риоя нашудани меъёрҳои тозагӣ, истифода аз маҳсулоти дорои маводи кимиёии зиёд дар дохили консерва таҷзияҳои кимиёӣ мегузарад ва метавонад ба заҳр табдил шавад. дар гузашта чандин ҳолати расонаӣ шуданд, ки аъзои хонаводаҳо баъди истеъмоли чунин консерваҳо ба ҳалокат расиданд. аз ҷумла дар моҳи гузашта бар асари истеъмоли консерваи бодирингу помидор дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон 7 нафар заҳролуд шуда, яке аз онҳо фавтид. баъзе аз раҳгузарон дар душанбе ба мо гуфтанд, ки соли 2020 барои онҳо чӣ гуна сол буд. баъзе аз онҳо аз пандемияи коронавирус ва марги наздиконашон ёд оварданд. идеяи дигар аз сабукӣ ва комёбӣ дар корашон гуфтанд. албатта хуб набуд, ки мегӯяд ки соли хуб аст вақте ки пандемия ва ғайра. чӣ чиз дар ёдатон монда аз ин сол? намедонам як чиза дақиқ ном бар кунам рости. албатта дар ҳаёти ҳар кас ҳар гуна воқео мешавад новаста ба он ки шароит чӣ хел аст. лекин барои ман аз ҷиҳати хуб хотирмон набуд ин сол, чунки зиёд наздиконамро гум кардам. ба мо соли бисёрам хотирмон шуд, ки мо ба бемории ковид гирифтор шудем. ҳама соқу саломат аз ҳамин беморӣ гузаштем. ман соли оянда дар тамоми ҷумҳурии мо соли нек биёяд, соле ки аз ин беморӣ ҳама раҳоӣ ёбад. дар фаъолияти кории мо бисёр ба муваффақиятҳои новобаста аз он ки пандемия буд ноил гаштем. В нашей жизни я могу сказать то, что те плохие невзгоды, которые были в моей работе, где я работаю, это компания Z-Mobile, слава богу, они прошли. Раҳмат ба кумитаи андоз ки барномасозӣ карданд ва мо ҳисоботҳои худро ба тариқи онлайн месупорем ва нозироти андозҳо кам меравем. ҳамин қадар пешравӣ дар кори корхонаи мо шуд. мо ҳам хурсанд шудем. хоҳари ман гузашт. мо дугонагӣ будем, хоҳари ман гузашт. ман ба ин сол камакак қиинтар шуд. соли нав ман мехоҳам ки ин соли каламуш буд, бисёр соли ганда буд. охи ин сол касалиҳо чӣ хел шуд. имсол мехоҳам ки тинчӣ шавад, амонӣ шавад, ин касалот дига нашавад. Суровый был год, как бы сказать, всем было нелегко, конечно, но из того, что хорошее было, ну, так сказать, временная изоляция позволила немного подумать о каких-то там вещах, которые вот, как бы время немножко остановилось, вот эта суета, немножко посели, подумали, что нам надо, что мы хотим, вот, и как бы это был такой оздоровительный год, такой некий рефреш, чуть-чуть вот остановились, ритм немножко поменялся, и мы подумали о том, что мы хотим.
навиштани назари худро ҳам фаромӯш накунед, ки соли 2020 ба шумо чӣ соле буд ва онро чӣ гуна гузарондед. бонки миллӣ арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 23 декабр чунин таъин кардааст. бинандаҳои гиромӣ, ин буд чанд хабари тоза дар барномаи навиди бомдодии радиои озодӣ. хабару гузоришҳои бештарро дар таҳияи ҳамкоронамон аз сомонаи радиои озодӣ бихонед ва тамошо кунед. То барномаи баъдӣ худоҳофизӣ мекунем. худатонро эҳтиёт кунед.